салом алайкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар яки шумо ба хайр ва шодӣ бошад, дӯстони азиз. Ина дӯстон, дар навори имрӯза фигурни потолок бо хоҳиш ва дархости шумо, дӯстони азиз. Бисёриёт гуфта буданд ки дар комментариям, дар ватсапам, дар имоам наистода буданд ки бародар ягон фигураи беҳтарин дар калидор боша, суратша ё ки видеоша пешкаш гардон, мо бинем калидорро дар фигура заданием ва намедонем чӣ фигура бизанем, кадом усоиро меорем барои калидор, чтоб ягон фигураи нормале бизана. Фақат ба се насаваедмон метад. Тамом гуфта будем бародаро, ина барои шумо беҳтарин, яке аз беҳтарин фигураҳо дар калидор. Калидор камтарак гаштагие, ҳарфи г вория калидор. Ина чӣ хел дида истодани шумо бародаро, фигура беҳтарине ва ай ҳамаи шумо хоҳиш, дӯстон бинандагон ва мухлисони шабакаи Сафархон ТВ, ҳамон программаи VPN ба чакҳои ғариб скачат кунем, ба программаи VPN видеои моро тамошо кунем, беҳтарин мешавад. ва ай ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгириётон, дӯстон. Кадоми дамхе фигура дар кора, дар ҳамин номерои болои экран мондагӣ занг бизана ё дар ватсаби мо бинависона, нашоти нарху наво бо чақчақ мекунем, дӯстон. ва фикрҳои худтонро дар комментариям метавонем бинависонед ва худованд нигаҳбон боша ҳар яки шуморо, дӯстон.